Паҳн гардидан ва истеъмоли ҳабҳои синтетикӣ ва моддаҳои психотропии мадҳушкунанда, аз ҷумла метамфетамин, ба қавли ҷавонон кристалл, имрӯзҳо ба хатари ҷиддӣ табдил ёфтааст. Ин маводи хатарнок барои саломатӣ ва мамнӯъ барои истеъмолу фурӯш аз ҷониби паҳнкунандагон бо ваъдаи лаззат ва ҳаловат ба як тоифа ҷавонони ноогоҳ пешниҳод мешавад. Аммо мутаассифона, паси ин лаззати дар нохунак вобастагӣ, беморӣ, бенаслӣ ва ҳатто марг пинҳон аст. Тибқи мушоҳидаҳои оперативӣ, яке аз маконҳои паҳншавӣ ва истеъмоли ин маводи заҳрогин фасодхонаҳо мебошанд. Дар идомаи мубориза зидди ин падидаи хатаровар аз ҷониби кормандони милитсияи вилояти Хатлон се ҳолати ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор ва ҳабҳои синтетикӣ, моддаҳои психотропӣ ва кристалл дар ҳудуди шаҳрҳои Бохтар, Леваканд ва Кӯлоб ошкор карда шуда, 17 нафар дастгир ва ба мақомоти милитсия дастрас карда шуданд. Аз ҷумла, аз ҷониби кормандони милитсия дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб, деҳаи Кӯҳнашаҳр, як далели ба фасодхона табдил додани манзили истиқоматӣ ошкор карда шуд. Дар натиҷа панҷ нафар сокини шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Восе, ки машғули истеъмоли моддаи сахттаъсиру мадҳушкунандаи кристалл ва воситаи нашъадори навъи ҳашиш буданд, дастгир гардиданд. Муайян карда шуд, ки манзили истиқоматӣ ба шаҳрванд Валиев Маҳмадсаид Назарович, соли таваллудаш 1983, ки қаблан чор маротиба, аз ҷумла барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор суд шудааст, тааллуқ дорад. Чорабиниҳои махсуси оперативӣ ошкор намуд, ки дастгиршуда Валиев Маҳмадсаид мунтазам шаҳрвандоне, ки ба истеъмоли воситаҳои нашъадор майл доранд, ҷамъ намуда, барои истеъмоли воситаҳои нашъадор шароит фароҳам оварда, дар паҳн намудани моддаҳои хатаровар даст доштааст. Ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматӣ ҳабҳои синтетикӣ, метамфетамин ва воситаи нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира гардиданд. Ба ин монанд, коркард ва чорабиниҳои оперативии тафтишотии милитсияи вилояти Хатлон имкон дод, ки дар ҳудуди шаҳри Бохтар боз як ҳолати ташкили фасодхона ва паҳну истеъмоли маводи психотропии метамфетамин, кристалл ошкор гардад. Дар натиҷа панҷ нафар сокини шаҳри Бохтар дастгир гардида, ба мақомоти милитсия дастрас карда шуданд. Муайян гардид, ки шаҳрванд Муродов Сафаралӣ Султонович, соли таваллудаш 1991, сокини шаҳри Бохтар, кӯчаи Ҳувайдуллоев, чор нафар сокини шаҳри Бохтарро дар манзили истиқоматиаш ҷамъ намуда, барои истеъмолу паҳни ҳашиш ва маводи синтетикии метамфетамин, ба истилоҳи паҳнкунандагону истифодабарандагон кристалл, шароит фароҳам овардааст. Чунин афрод, ки дар фикри ба даст овардани манфиати шахсӣ ҳастанд, арзишҳои ҷомеасолорӣ, хонаводаи солим ва фазои мусоиди зиндагонии ҳар як истеъмолкунандаро вайрон намуда, ба гирифтор намудани ҷавонони дигар ба ин дом ба генофонди миллат зиёну зарари ҷиддӣ мерасонанд. Як комнатамо именно барои истеъмол мекунандаи маводи мухаддир ҷудо карда будам. Рӯзе ки хай бачаҳако шиштагӣ будем, ҷое ки маша наша мекашидем, мақсад, ҷое ки кристалл мекашидем, ҳамун ҷои ҳамун комнатамона шиштагӣ вақт монда, кормандони милитсия даромада, моро дастгир карданд. Ман аз кори кардаи худам беҳад пушаймон ҳастам. Дар идомаи мубориза зидди паҳнкунандагон ва маконҳои паҳншавӣ кормандони милитсияи вилояти Хатлон боз як ҳолати макони истеъмоли воситаи нашъадори навъи ҳашиш ва метамфетамин, кристаллро дар ҳудуди шаҳри Леваканд муайян намуда, ҳафт нафар ашхоси машғул ба истеъмоли маводҳои сахттаъсири мадҳушкунандаро боздошт ва ба мақомоти милитсия дастрас намуданд. Маҷмӯи чорабиниҳои оперативии амалгардида муайян намуд, ки шаҳрванд Раҳмонов Саидҷон Наҷмиддинович, соли таваллудаш 1994, сокини шаҳри Леваканд, дар баробари истеъмолу паҳнкунандаи маводи мухаддир буданаш, ҷавонони дигарро ба ин амали хатаровар ҷалб намуда, манзили истиқоматиашро ба фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор табдил додааст. Муайян карда шуд, ки пайваста ҳамаи ҳафт нафар дастгиршуда бо шароитҳои фароҳам овардашуда ба истеъмоли маводи нашъадори навъи ҳашиш ва моддаи психотропии навъи метамфетамин машғул буданд. Далелҳои шайъии мусодирашуда гувоҳи гуфтаҳои боло мебошанд. Таҷрибаи тафтишотӣ муайян намудааст, ки истеъмоли гурӯҳӣ хавфи паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва заҳролудшавиро зиёд намуда, на танҳо барои саломатии як нафар, балки амнияти солимии ҷомеаро зери хатар мегузорад. Аз чунин муҳит ҷиноят, зӯроварӣ ва фасод паҳн мешавад. Аз манзилҳои истиқоматии ҳар се нафар соҳибони фасодхонаҳо дар шаҳрҳои Бохтар, Кӯлоб ва Леваканд сӯзандору, лампаҳои шишагин ва зарфҳои пластикӣ, ки барои тайёр кардан ва истифодабарии маводи нашъаовар ва моддаи психотропии намуди метамфетамин, кристалл истифода мешуданд, дарёфт ва мусодира карда шуд. Вобаста ба ҳолатҳои мазкур, тибқи талаботи моддаи 205 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ташкили фасодхона барои истеъмоли воситаҳои нашъадор, парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз ва дастгиршудагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, тафтишот Идома дорад.